Ассалому алайкум бародарои ҷон, акои ҷон, ҳама каса созед инҷаин, саломатитон хубай? Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. Худо аз хортон накуна муҳтоҷи як каси дигатон накуна. Бародарои ҷон, сохт саломат омадем кор ба шаҳри ғариб. Худованд барори кортон бута, баракат аз кори сартон барезона ва гуфтанем ки бародарои ҷон, $100 1021 сомону 59 дирам, 1000 рубл 162 сомону 50 дирам, евро 1023 сомон, чиқадар ки гуфтам бародари ҷон, курса дар ҳамаи банкҳо ва гуфтанем ки як дона диллайку дар канали мо подписасаку колокольчик канали моро гирён ку, ҳар видеои бародари ҷон метавонед ҳамин канал тамошо кунед. имрӯз 22 числаи бародаро и ба числа ба Тоҷикистони бародаро дар ҳамин программа нишон метавад. Соат ба Россия.